Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир як дукон кушода шуда пеши бинои Корвон Сити. Рақамҳои савдогара мемонам, бо агар нафаҳмед суроғашона марҳамат пирсен, мефаҳмонанд тона. Рӯ ба рӯи анамин диде пеши бинои Корвон Сити. Мана беҳад либосҳои фасони туркӣ доранд. Инҷода ҳам материалай, ҳам абайяву куртои якм сорти фасони новинка, ҳаминчунин барои фарзандонтон шумо либос ёфта метавонед. Марҳамат нигоҳ кунед, чӣ қадр абаяҳои хушрӯ, двойкаҳои фасон. Мана ино нархошон чандиянд? Мана и чандай двойка? духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошонам саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳад, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ҳамин компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёранд, метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дигар, и хоҳари ма дар ҳамин компания кор мекунад. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ҳамин хоҳарака ҳозир ман мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед ҳамин хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис духтарако, абаяҳои қиматие ки дар дигар ҷо ай 1000 сомон болояй, иҷа дар 650 сомон яй бо арзон мешава. Ино двойкая, нигоҳ кунед. То забори Дубаю Туркия доранд. Мана корои дастӣ диден чӣ қадр хушрӯи размерош ҳаст. Мана ин чизошунай, шарфошунай. Аз ин тарафам ҳастай абая. Мана двойка. Инайра нигоҳ кунед, вишивка дора бо абая кирташон. Абайни киртай. Мана бо ҳамаи ҳамино шарф доранд, материалошда гап нест. Сифатошон зурай. Вишивкаша нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯ чакадагиай. баъд киртаям доранд, киртои паплин, киртои джинс ҳози аз дохил ман нишон метавонам тона. Нигоҳ кунед абаяошон чанд намудаи дохили дуконда. Бо хутон ки омадед аз наздик мебинед, дар ҳақиқат ҳам интихоби зиёд доранд. Мана бо ҳар рӯз чӣ хеле гуфтам, борои новинка мебиёяд. Иҷа тройка низ доштиян. И тройкаотон чандай? Тройкая? Инам 650 духтарако. Тройкая кирта. Мана абая бишивкая бай. Инчунин шарф дора. хулоса нигоҳ кунед. Инаи бо фасони дигаш, модели дигаш. иҷа дар овезонай, ҳозир ман нишон метиҳам. Овезонашонам хушрӯ карда бинен духтаро. Мана диден интихобуш зиёдай. Аз пеш ки омаден духтарако, бо якта ба якта хитон бинен ки дар ҳақиқат ҳам ҷои нақс, нархҳои нақс. Двойкаҳои фасон 650 сомон. духтарако, киртоошона нигоҳ кунед, киртои туркӣ тоза якм сорт. иҷа хичон бор мебиёранд, 500 сомонӣ. бо аз пеш биёен, качон гап занед. хушрӯай киртоошон, сифатошон размер доранд. нигоҳ кунед, аз як модел чанд ранг ҳастай. бо ба хитон аз наздик мебинед, бо фукуси хитон интихоб мекунед, арзон мекунанд, метиҳанд. мана и паплинако ҳеч намеша мешуви, материалош ҳеч намеша киртора. барои ки туркии тоза, нигоҳ кунед, бо и дига моделшай.
мана то поёна нишон дидем. Аз инам чанд ранг доранд. Мана беҳад хушрувак духтагиянд. Диден аҷоибот либосҳои нағз ҳастай. Барои авай биёед духтаро аз пеш бинед. Аз ини гарошкора бинед. Бисёриё нағз мебинанд гарошкара. Мана клетка ҳастай. Евростилшам ҳаст. Ана ина 350. Ана ино боша. Иноям бори туркӣ. Мана паплин. Аз и чанд ранг дора. И 350 сомон. Бо аз пеш ки омадед мебинед чӣ хеле ёш ҳастай. Мепӯшен духтаро. Сифатоша мебинен. Баъдан метавонен ки харидорӣ кунен. Инчунин куртои якум сорти чӣ доранд? Джинс занона ҳамаи размеро ҳастай. Ино 600 сомонай оригиналаш бо арзон мешава. Курта бисёрай нигоҳ кунед. ҳар намуд курта доранд. ё чанд сумай? 350 сумена ин намудошон. Баъд халатои туркӣ доранд. Ина каседа халати туркӣ дар кор боша духтарако и дуконда ҳастай. Ина духтаро якчанд шама нишон метиҳем. 350 сумена бо арзон меша. Медонем ки халатои туркӣ ҳечӣ намешава вақте мешуви. Мана размерош ҳамаш ҳаст. моделои фасон новинка омадагиай. Аз пеш ки омаден духтаро бо бинен хитон боварӣ ҳосил дорем ки маъқултон мешава. Мана бо кӯдакона доранд турецкӣ ҳар намуд. Ай чанд сума ту чанд сума? Ай ҳама арзони чанда? 170 сар мешава. ту чанда? то 200 сомон. 350 будан ино арзон шудиян. Ана иное ки 350 будан ҳозир арзон шуда. Нигоҳ кунед. Ино тоза бори турецкиянд духтаро. бо ки омаден хитон мебинен. кӯдакиам доранд. хитондаки хариден духтарако фарзандотондам харидорӣ карда метавонед аз инҷа. бо скидка мекунанд. баъд паплин доранд. тоза паплинои турецкӣ. нархошон аз чанд сума то чанд сумаи паплинотон? паплинои туркӣ тоза якум сор духтарако ай 350 сомон то 500 сомонара ҳастай. нигоҳ кунед. чӣ хеле гуфтам? аз 350 сомон то 500 сума турецкӣ ҳастай. баъд ипеки вай доштиянд пахтагӣ. ҳамо қиматаш ҳамо ипекошонай. нигиндор дорам бе нигин доранд духтарако. мана инами ипек пахтагиай. анаи тоза якум сорти туркияй. мана паплинам рӯзои наздик бо дигар хелош меояд. шумо метавонед омада бинен новинкошона. нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯае. дар ҳақиқат ҳам сифати туркӣ бо дигар хеле фарқ кунандаяй. баъд шарфҳои фасон доранд. шарфотонам ҳам бори ваяя нағзай. мана шарф румоло 200 сомонӣ. ина шарфҳои туркӣ духтаро дубайский турецкий хулос ҳар намуд ҳастай 200 сомонӣ. мана аз пеш бо духтарако вақте мебинен ки дигар хелай дар ҳақиқат ҳам фарқ кунандае. мана иноша бинен тоза якум сорто. наиш хушрӯ скромный баъзеҳо нағз мебинанд. аз и модел чанд ранг буда? и ҳамами 600 сумая? 600 сомонӣ. аз и чанд ранг дора. нигоҳ кунед чӣ рангакои фасон беҳад рангои хушрӯ. духтарако инчунин полотенца, скатер, дастархон ҳамаи чи туркӣ доранд. ҳамаи чи турецкияи марҳамат. метавонен ки хитон нависеншона доставкаша пирсен ё ки суроғашона. инама шумода гуфтум пеши анами бинои Корбон Сити. биёед маълумай аллакай саршавии видеора бинед. нигоҳ кунед 220 сомон тоза турецкиш. чанд ба чанд боша? бо омаден духтаракои азиз аз пеш бинен. ана вая нишонтиенко дастархонои хушрӯай скидка када метиҳам тона албатта
нигоҳ кунен бо чизи туркӣ медонен ки моли туркӣ сифаташ бе ҳамтояй ҳичӣ намешава. хулоса мана ҳамаи чӣ ҳастай барои шумо духтарои азиз. инчунин нижни билоям доранд ва яра навор карда наметавонам, хутон медонен, лекин иҷа ки омадед мебинед чӣ қадар нижни билои фасон барои занҳо ҳастай ки бемалол иҷада савдогар занакай хушрӯ нигоҳ карда харидорӣ мекунен.